Баҳор омад, ки майли сабзаҳо шуд. Баҳор омад, ки майли сабзаҳо шуд. Гулу булбул ба ҳам чун ошно шуд. Гулу булбул ба ҳам буд чанд сабоҳе, ки гул во шуду булбул бенаво шуд. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, бинандагони муҳтарам. Барномаи навбатии адабӣ мусиқии шоми Самарқандро оғоз менамоем. Фасли баҳор пурра дар диёри зебои мо ҳукмфармо аст. Атроф сарсабзу хуррам, сабза дамида, дарахтон гул карданд. Чӣ гуна як манзараи зебо ва аҷиб аст! Борони майда борад, ба мо хурсандӣ орад. Бигзор ҳамин гуна як рӯзҳои хурсандӣ, айёми гулу себаргаву райҳон шуморо тарк насозад. Инак барномаамонро оғоз менамоем. Мебандад дилбарҷон, ҳино ҳино мебандад дилбарҷон, ба дасту по мебандад дилбарҷон. Агар ҳино камӣ кунад дилбарҷон, қошаки тилло мебандад дилбарҷон. Ҳино ҳино мебандад дилбарҷон, ба дасту по мебандад дилбарҷон, дилбарҷон, ба дасту по мебандад дилбарҷон. Агар ҳино камӣ кунад дилбарҷон, дастони тилло мебандад дилбарҷон. Мо барномаамонро аз гузари Охмасҷиди ноҳияи Самарқанд омода намудем. Гуфтан мумкин аст, ки ҳамаи нишонаҳои гузару гузардорӣ ин ҷо дар амал аст. Бо ҳамҷоягӣ истироҳат кардану қабули қарорҳо оид ба масъалаҳои муҳими давру замон, якҷоя барпо намудани тадбирҳову бо маслиҳат кор бурдан, дастгирии ҳамаи намуди ҳунару ҳунармандӣ ва дасти ёрӣ дароз кардан ба дармондагон. Рӯзи ба наворгирии барномаамон пироне бо таҷрибаро мо сари мизи шоҳмот дидем. Ба қавли онҳо, ин бозӣ бозии тарбияи фикр, ақл буда, заковатро сайқал медодааст. Аз манбаъҳои таърихӣ маълум шудааст, ки инҷо, айнан дар ҳамин ҷо, дарвозаи Ревдод номида шудагӣ будааст. Баъд аз он дар асрҳои 19 то 19-20 ин Даштаки Боло ном доштагӣ будааст. Мана дар охир, вақтҳои охир номи деҳаи Охмасҷидро гирифтанаш аз он сабаб, ки дар ин ҷо, дар аз ҳамин ҷо шоҳроҳи роҳи абрешим мегузарад. Дар барҳаи ҳамин ҳам дар ин ҷо масҷид ки бунёд шудааст, масҷидро сафед, ранги масҷид ки сафед ки ҳаст, аз ҳамун ном гирифта шуда, ки номи деҳаам номи Охмасҷидро гирифтагӣ. Дар ин ҷо, дар маҳаллаи мо, дар ҳоли ҳозир 591 то хоҷагӣ, 726 та оила, зиёда аз 3400 нафар аҳолӣ истиқомат мекунад. Аҳолии мо асосан бо кишту кор, кишоварзӣ, ҳунармандӣ, ана корҳои тиҷоратӣ, савдогарӣ, мана ҳамин хел корҳо ки машғул. Мардуми Охмасҷид, махсусан занҳо, бо дурандешагӣ, ба маъникӣ, бо ҳунармандӣ ном бароварданд. Занҳои фаъол дар ин деҳа ниҳоят бисёранд. Инҳо як муҳити хубро фароҳам меоранд. Мана шумо ҳозир шоҳиди он шудед. Ҳатто занҳое ки ба нафақа баромаданд, бекор ба хона намешинанд. Инҳо омада ба ман муроҷиат карданд, ки чӣ мешуд, ки дар маркази маҳалла дастаи фолклории чаманороро ташкил кунем. Бисёр аз ин ташаббуси онҳо ман хурсанд шудам. Мана мебинед, занҳо бисёр фаъол, ташаббускоранд. Онҳое ки дар ин даста иштирок доранд, ҳама нафақахӯр. Сурудҳои аз ёд фаромӯшшударо инҳо аз нав зинда карданд. На фақат ин даста, балки ин бо дигар корҳояшон, бо ҳунармандӣ, зардӯзӣ, дӯзандагӣ, қоқмадӯзӣ, калтачадӯзию фаранҷидӯзӣ, ҳатто зару зеварҳои арӯсонро, тӯрҳои сари арӯсонро инҳо медӯзанд. Ҳамаи ҳунарҳо аз дасташон меояд. Касе ки дар ин ҷо ба ягон кор эҳтиёҷманд бошад, аз деҳа берун намеравад. Худи ҳамин деҳа, аҳолии ҳамин деҳа, ҳамин занҳои ҳунарманд аз дасташон меояд, эҳтиёҷи якдигарро қонеъ мегардонанд. Ман бо ин занҳо, бо ин аҳли мардуми Оқмачид бисёр мефахрам. Ҳар як гуфтаи онҳоро духтаракон ба гӯш гирифта, ҳунарҳои волои бибиҳоро аз худ мекарданд. Хоҳ духтани сӯзанию чокҳо бошад, хоҳ либосҳои гуногуну қоғмаву тоқиҳо, дар ҳамаи ин кор моҳирии хешро нишон медоданд. Шеъру таронагӯӣ карда, аз давраҳои бачагии худ ёдрас мегардиданд. Зандухтарон, момову бибиҳо, ки аз хурдӣ дар меҳнат обутоб ёфтаанд, ҳини суҳбати ширин бо дӯзандагӣ машғул буданд. Чанд сол боз қоқма медӯзед? 50 сол буза медӯзам. Ва аввал дӯкон, мадраса ва исталик мондагӣ. Қоқмая метанам, сунин карта мегурзонам, чигилоша мебурорам, сунин мезанам. Меҳтагӣ, 17тагӣ, 23тагӣ невараҳом медӯзад. Духтари амин апшти қоқма, се духтар, ду невара бурардам, се келин овардам. То дута невараем аз хона акаман невараҳом медӯзад. Шаба мезанам, рӯза медӯзам. Чи мана фарқияти ин қоқма, ки қоқмае ки ҳозир шумо зада истодаед, аз чӣ иборат аст? Пештар чӣ хеле қоқмаҳо медӯхтану ҳозир чӣ хеле? Пештар мана ҳамин нӯҳтагиҳо медӯхтем. Нӯҳтагӣ яъне нӯҳ катакча, нӯҳ хонача? Не, 22 карта. Мана ин 36 карта. Нахаш мӯлда, респонаш мӯл. Ин ғалтакаш мӯл. Картая ғалтакаш мӯл. Ин ба ғалтак мӯл рафтагӣ, ин ба кам рафтагӣ. Ин 36та карта, ин 22та карта мефтагӣ. Инам ҳам хеле ё ки ин камтар бо калонтар? Не, ана ҳам ин калон, ин сетагӣ, мана ҳамин неварем дӯхтагӣ ина. Боз қоқма медӯзед? 5 сола будам дӯхтагим. Барои қоқма хушрӯи нағз баромадагӣ чӣ кор карданд? Респонои атласби ки дӯхтан дар кор хушрӯи мубурод, ҳам ахудама мубурорем, ҳон сал вай бошад, агар гулоша мубурорем, нусқоша мубурорем, нак мечаспонем, бисер мекунем, плакчаки медӯзем. Ресмоноя аз чӣ хеле интихоб мекунедон? Баъзеашо худошо худотон ранг мекунедон, надисе манҷа ҳар хел ресмонои хушрӯи ҳаст. Ҳа, онем рангка метиям. Шумо чӣ дӯхта истодаед ва бо ҳамин кор чанд сол боз машғул мешавед? Ман обиду ҳаловат, ҷойнамозҳо, сӯзаниҳои калон медӯзем. Дар ҳаёт касе ки фарзандҳои ширин дорад, дар дилошон обу орзу ҳавасҳои ширин дорад. Барои ҳаминоя орзу ҳавасаш ба расондан ман ана хел сӯзаниҳои калон, чокҳо, на фақат қоқмаҳо, ҳар чи ҳунарҳо моя карда, мо он ҳамин бачаҳои обу орзуша мерасонем. Моҳон ин корҳоя аз онаю биҳо мо ёд гирифтагӣ, ана ҳамонҳо моҳон ба ёд додагӣ. Мана ҳамин кори мана аз модарам ёд гирифтагӣ ман. Мана ҳамин чок медӯзам, манам дастархони қуроқ медӯзам, мана ин кӯрпача қуроқ медӯзам барои фарзандом, барои набераҳом, барои абераҳом. Аввал ҳар якта малафая гирифта худаш ба яраша се кунҷа ё чор кунҷа мебурем. Баъд ҳамон даст кати аввал медӯзем. Баъд ба таги мошина монда чокаша сахтакак медӯзем. Баъд аз дӯхтан ба гирдаш мана мағзӣ мекунем, ки барои хушрӯ буромаданаш. Агар мағзӣ накунем, вай чизи як бекор барем мерамад. Баъд аз он бас пушташ мана астар мекунем аз чит, чӣ хеле ки набошад, чизи тунука мекунем, ки дастархон бисёр зебо буромада баз як кас маъқул шавад, кирои тӯҳфа додам. Ман ҳозир мондисем дар инҷо сӯзаниҳоям дӯхтин. Барои ман ҳамин сӯзаниҳоям хушрӯй баромадагиш чӣ кор карданд? Барои манаку масалан ман ҳамин ина ҷойнамозем. Ин ҷойнамоза ҳамеша мардоне ки намоз мехонанд дар мачид ё хонаба ё маъракаҳоба ҳамин ба истифода мебаранд. Суф гифта қалам мекашонем ё ки қалами тайёраша оварда медӯзем. Ина писарам қаламаша кашта дод. Инҳо мана ин оба, мана ин лола, мана лолаое ки дар сӯзаниҳо медӯзанд, майдикак медӯзанд. Ин мана ин миёна кунгураҳои сиёю вай. Мана ин респон, ин респони шерсть мебошад. Ҳамин қишлоқи Оқмачид ман 54 сол шуд омадагим ба бо меҳнатҳои худам ба ҳамин қишлоқи Оқмачидда мачидаш бисёр ҳолати паст ба буд. Ман оила кардам ки ҳаҷ ба рафтана ҳамин мачиди худамо ба ёрдам тиям, ҳамин мачид обод шавад, қишлоқ обод шавад. Барои ҳамин мачид фарзандакҳои халқ бисёр ёрдамҳои калон карданд, ки ҳамин масҷид обод шуд, ҳолати намоз ба тайёр шуд. Мана бо ҳоли мондагиша айн бо худо хоҳад насиб бошад, айн зиёдтар ка обод мекунем. Тамошобинони азиз, акнун бошад Мадина арӯси нозанини ҳамин гузар ба мо яке аз таомҳои қадима, ки дар инҷо бисёр вақт занҳо ҳангоми нишастҳои худ умуман дар рӯзғор истифода мебаранд, бараки бирён ба мо тайёр карда медиҳанд. Барои ин бошад мо аз чиҳо истифода мебарем? Орд, намакоб мекунем, бо гӯшти фарш даркор, қимма, қимма када, хамир када, боз када, со қиммаша андохта берӯ мекунем рӯғема. Бед ман барои шуморо ҳамин таома пухта тайёр кардем тиям. Баъд аз он бошад, гулбаракро дар равғани тасфон бирён мекунанд. Баҳор хуб нест, агар Насрин набошад. Баҳор хуб нест, агар Насрин набошад, гулу гулзори ботамкин набошад. Ба фардои қиёмат, рӯзи маҳшар, биҳишт талх аст, агар Ширин набошад. Дар ҳамин ҷо барномаи навбатии адабӣ мусиқии шоми Самарқанд ба поён расид. Бо шумоён худоҳофизӣ карда, то ҳафтаҳои омада истода, сиҳат ва саломат бошед мегӯем.